дар ҳавои гарм духтурон ба сокинон зиёд дар кӯча сайругашт кардан ё ин ки дар обутобгоҳҳо ба оббозӣ машғул шуда зери шӯи офтоб обутоб гирифтанро тавсия намедиҳанд, зеро ин ҳолат ба касалиҳои гуногуни пӯст оварда мерасонад. Дар ҳавои гарм бахусус фасли тобистон сокинонро зарур аст ки аз маводҳои ороишиву молиданӣ ва муҳофизатии нури офтоб истифода бурда дар кӯчаҳо бо чатрҳои аз нури офтоб муҳофизаткунанда гашту гузор кунанд. Духтури маркази клиникавии дерматовенерологии вилояти Суғд Рустам Султонов мегӯяд ба марказ дар ин мавсим ҳамарӯза сокинони зиёд бо шикоятҳои гуногуни пӯст муроҷиат мекунанд. Вай таъкид кард ки таъсири нури офтоб ба инсон бемориҳои гуногуни пӯстро ба миён меорад ва ҳангоми саривақт ба духтур муроҷиат накардан одамон ба ҳолатҳои сарчархзанӣ ва дилбеҳузурӣ дучор мешаванд. ҳарорати баланди ҳаво дар фасли тобистон ба саломатии сокинон таъсири ҷиддӣ мерасонад. Пӯстшон мисол сафед бошаду таги офтоброн агар якум чиз шуда метавонад ин пӯстшон яъне ки месӯзад. яъне ки одамоне ки пӯстшон сафед бошанд вайҳо бисёртар гирифтори ҳамин вай мешаванд ажоб яъне ки месӯзанд пӯстшон. яъне ки пӯстшон сурх мешавад, лавас мекунад, пӯст бартона сар мекунад баъд аз чанд рӯз. истифодаи равғанҳои муҳофизатӣ ва бо худ доштани чатри офтоб ҳангоми ба кӯча баромадан ба сокинон хеле муҳим аст, зеро ин омилҳо онҳоро ка мебошад ҳам аз таъсири зараровари нури офтоб эмин нигоҳ медорад. донишҷӯи курси дуюми донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров Зайниддин Муҳаммадиев мегӯяд, таъсири нури офтоб бештар ҳангоми ба ноҳияҳои дурдаст рафтан ба назар мерасад. Вай андеша дорад ки ин ҳолатҳо асосан дар ноҳияҳои Мастчоҳ, Сиптамин, Ҷаббор Расулов ва Деваштич ки таъсири офтобаш хеле баланд аст ба мушоҳида мерасад. Ба ақидаи вай ҳарорати ҳаво дар Хуҷанд назар ба ин ноҳияҳо то ҷои мӯътадил аст, зеро худи ин донишҷӯ дар шаҳр ягон маротиба ба ин ҳолат дучор нашудааст. вақте ки мо ба ноҳияҳо мерем, сафари корӣ ки мерем, албатта мезанад. Дар Хуҷанд бошад аз сояҳо бисёр мезанад, лекин дар Хуҷанд албатта вақте ки офтоб занад сармо чағ мезанад, диламон бехузур мешавад. ҳамин мувофиқи тадқиқотҳои олимон ранги пӯсти инсон аз рӯи пигментатсия ба 6 гурӯҳ ҷудо мешавад. Он одамоне ки пӯсташон сафед аст ҳангоми ба ҳавои гарм баромадан ё ин ки барои оббозӣ ба лаби баҳр рафтан зуд онҳоро офтоб мезанад, яъне пӯсти дасту пой ва рӯяшон месӯзад. бинобар ин сокинонро зарур аст ки барои муҳофизати худ аз кремҳои зидди нури офтоб ки ду намуди он кимиёвӣ ва табиӣ бештар серхаридор аст истифода кунанд, аммо бино ба гуфти духтурон истифодаи он ҳам меъёр ва қоидаҳои худро дорад. кимиёвӣ плюсшон дар он аст ки онҳо вақти молидан яъне ки иқдар ғафз нест, бисёр нағз яъне ки пӯсти одам молида мешавад, рангашон намемонад ва ғафзишон ҳам иқдар баланд нест, бисёр бо маъқул аст. минусаш дар он аст ки ин қадар хуб чӣ намекунад, муҳофизат намекунад аз нури офтоб. солнцезащитни кремҳои физикавӣ бошанд дар ваи худ плюсшон дар он аст ки онҳо бисёр хуб аз офтоб вай мекунад, муҳофизат мекунад, лекин ҳамун аз тарафи косметикӣ камтар яхло маъқул нест, яъне ки бисёрашон рангашон сафед аст. вақте ки молан агар мегӯянд ки ин камтар пӯсти ман сафед мекунад ки вай мекунад. зимистон аст, тобистон аст, фарқ надорад, бояд ҳама вақт бояд солнцезащитни крем истифода баранд, аз нурҳои офтоб бояд худашон муҳофизат кунанд. духтурон ба сокинон тавсия медиҳанд ки дар ҳолати баланд шудани ҳарорати ҳаво, яъне баъди нисфирӯзӣ соатҳои 13 то 17 ба кӯча бесабаб баромада гашту гузор накунанд. ҳангоми зарурат пайдо шудан ҳатман бо худ чатрҳои муҳофизаткунанда гиранд. дар як пурсиши сарироҳии мо маълум гардид ки аксари сокинон ҳам дар кӯча бо чатрҳои муҳофизатӣ ва айнак гашту гузор мекунанд. онҳо ҳангоми пурсиш оиди пешгирӣ аз бемориҳои пӯст ва таъсири нури офтоб ба инсон фикру ақидаҳои худро гуфтанд. дар байни онҳо ақидаи баръакс низ шунида шуд ки гӯё нури офтоб ба шахс таъсири манфӣ намерасонаду ҷиҳати мусбӣ ҳам дорад. аз кремҳои ҳозира истифода бурдам дар кор, кремҳои офтоб намезадагия. барои ин дастатон ба ягон зонтик гирифтанатон дар кор, ҷои соякитира рафтан дар кор. офтоб мезанад умуман пӯстиро агар ҳавои гарм гардад? барои эҳтиёташ худ шумо ягон истифода мебаред? ягон хел крем вай мекунад. сахт гарм шавад офтоб мезанад. зонтик мегардим, лекин баъзи вақт ҳаво гарм мешавад ки хуши одам намегӯяд бароштан. офтоб да меҳнат кардан дар кор, загал гирифтан дар кор, вай ба ҳеҷ чӣ намекунад. офтоб барои ҳама фоида дорад. ким одам офтоб эҳтиёт мекунад худаша, он одам ин қадar саломатиам гум карданаш мумкин. офтоб барои ҳама фоидаша, барои дунёнги ҷондору беҷондор ҳамаш меваҳоям, инсонбаям ҳамаш офтоб дар кор аст.
از روی تحلیل دکتران در جهان بیش از 2500 بیماری‌های پوست موجود است که تبابت آن وابسته به نمودش گوناگون دوام می‌کند. یگانه راه پیشگیری از بیماری‌های گوناگون پوست بین کلانسالان و خردسالان باشد. این تبابتی سری وقتی محسوب می‌شود. گزارش فرزانه شمسی و یوسف یونوسف و نسیم رحیموف برای برنامه اطلاعاتی خبر.